Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омаден. Аллоҳи меҳрубон тамоми ғарибонро нигаҳбон боша. Касе ки дар комментариҳо ҳақорат каред, ман ай ҳаматон миннатдорам. Бо ҳақорат нависен. Ҳамин лично мана любой хеле ҳақората мекунен. Фарду рӯзи қиёмат барои ҳақоратотон ҷавоб мегӯем. Ман дар шумо чӣ гуфтанем? Одамое ки вақте ки мана саго бардоштанд барои айпишти раҳмативу айдо дар масҷид шапошап кара будем, барои уҷа хурсанд шудем. Дар каналотон видеора мондем, гуфтем хуб каранша, айда бад кунанша. Бо одамое ки дар комментариҳо нависем, бояд ай қариб гуфтанӣ будем ки ай фоҳиша шудане, лекин ман хеле гуфтанӣ набудам. Яхе одамое ки мунофиқену худтона мусулмон мегирен, каналҳои исломӣ мегӯен, вақти аузубиллоҳ гуфтанд ҳамин қариб ним соат ҳамин мекашен аузубиллоҳ гуфта дини ислома бизнес карагем ку бо ба наздикӣ гуфтем ки хуб карам бардоштанд. Шумодам раҳмат. Шуморам агар ки абишни одам як каса як даштном куна як гуноҳ мегира, шумо мунофиқо одамое ки бизнес карагем ислома шумо 7 гуноҳ мегирен. 87 гуноҳи мана шумо минус карен. Шумодам раҳмат. Давоми гап, давоми продолжение нами гап, мақсади ман чӣ буд ки бисёртар ҳақорат нависен дар ман, бисёртар гапҳои архира нависен, гуноҳи мана камтар кунед, барое ки ништа гайда и фоида дорад дар ман. Срочно ҷои кор астад дар пекарни дар ҳамин шаҳри Нижний Новгород нонбойхонада одами семейни мегира, мега ака, мега ман уже безор шудам, мега фақат мега семейни, агар мега дута семейни биёя мега пекарнида. Баъд якта цехи дига дора ҳамин бародари мо, ҷои самбуса мепазаву манту ҳамин дар дунё ҳамин шаҳри Нижний Новгород. Мега ака, мега одамои нармани боша, патентшонам мекунам, ҷои хобшонам метеем, хӯрданшонам метеем. Ойлик сари ҳар як одам 40,000 рубле, ба шарте ки кор кунанд. Агар корро насб кардан, мақсад маҳсулота соз баровардан, ойликшона ояндада мебардорам то 50,000 рубле ҳар як одам. Барои ҳам касе ки агар ҳамин хеле ҳунаро дорен, ман уже номери телефон маку аямондана заибат мекунанд, занг мезананд, гарениҳои бисёр. Ман номери телефонма намегӯм. дар одноклассники нависен добрый пчеловод, унам ҷа мара меёвен, дар онҷа мада менависен. Ман иншоалло дар шумо ҳамон корра соҳибша напрямой номерша метем, худтон байни худтон маслиҳат мекунем. Ман иҷа дар байндурон нестам, лекин агар ки ойлик шуморо надод я он гап чап байнтон шид, метавонем ки мана файрод кунем, ман равон гум ки братан чӣ гап шудаге мақсад. Лекин шумо агар ҳалол кор кунен, пултона конкретно сари вақт мегирен. Лекин агар ки пултона надод, мерем ришват мекунем, катиш мепурсем ки барои чӣ пултона надодаста. лекин вай бачаи хубай, ман мешиносам, аки ман ҳамчун бачаи хуб мешиносам. Ҳар одам ҳар хела. Барои ҳам бародаро апа хора касе ки семейниай, ман силкаи одноклассники ман дар поён мемонам, дар ҳамон одноклассники дурен дар ман нависен. Ман иншоалло номери ҳамон бародарам метем, катиш напрямой суҳбат кунем, кортонам пеш барем. Срочно касе ки ҳамин корро гира, ҳамон одам ҳамин корро метем, мисол айқафа ҳамин кор шуда. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон шуд. Ладна, ман ягон кас наметарсам ку, фақат Аллоҳ метарсам. Номерои телефони ман 8910 88 88 676. маънои номер чия ҳама мепурсанд. Вақте ки занг зади 8910 хита 4 нагир, вақти гав мезани 676 накара. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон шуд. ҳақората бисёртар нависен, гуноҳи мана камтар кунем братано, илтимос бошед.